Салому алайкум ва раҳматулло, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, говои ҷӯшон аз бозори Қумсангир бо аспои калони беҳтаринанд. Ҳатман видеонавор то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқею дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва иншоалло мо кӯшиш мекунем, баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбонтон бошад. Бародар, ин бародари ман нав канал кушодагия, ҳатман бидроя дастгириш нест. Ссылкаи каналш дар комментария ва дар описания ҳастак. Бидроя аз номи канали мо як саломаш бирасонед ва бидроя подписаться кунед, лайк монед, комментария бинависед. Бо худаш як чақчақ кунад. Салому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои канали ҳамин бародар. Чӣ хеле ки баъзетон мешиносем, пеш канали ма Элон ТЖ буд ва ба чанд сабаб ҳамун канала фурӯхтем ва аз нав бо як канали нав кушодем. Ҳозир номи каналмона Автомошин кардагем. Чӣ хеле ки ҳамин бародармон гуфт, дар комментарио, дар описания ҳаста. Ҳама каса бидроен, подписаться кунед ва дар видео лайк бимонед. Худо нигаҳбон, ту видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародаро, гови ҷӯшо 28 000 сомониш мега. 17 литр ғайри гусала шир дора, бародаро. Чандум гусалашай? Чандум? Чорум гусалашай? Биқачай, бародаро, чорум гусалашай, бегаи бо ҷӯшидагиай. Пистуна, бародаро, хутун бинед. И бозор чанд кард? Бозор. Бозорда, бародаро, 23 кай санаш. Дақиқа додагиш нест. 28 000 сомониш мега, хутун бинед пистуна. Бегаи бо ҷӯшидагӣ будааст, бародаро. Гови ҷӯшо. Ба қачаш чорум гусалаш. Ина, бародаро, гови ҷӯшо дуюм гусалаша. 20 000-ш гуфти, ака? 20 000 сомониш мега. И шир чанд қай дошта боша? Роми гусалаш 10 литр ҷо. Гуса беғазай гусалаш, бародаро, 10 литр шир дорад. 20 000 сомониш мега, дуюм гусалаша. И бозор чанд чикар, ака? Ин бозор ягон нақш кард? Нав омадагия, бародаро, ин бозори чӣ кард нест. 20 000 сомониш мега, беғазай гусалаш, 10 литр шир гарантиш кард. Ина писмуша хутон кунед, бародаро. Салому алайкум, бародаро. Гови ҷӯшо ина, бародаро, гови ала. И чӣ хели парода, яка? Ина гови бғызай, бародаро, российский порода ҳай, 30 000 сомониш мега. Гусалаша фурӯхтага. И чанд моҳа бғызай, ака? 15 рӯз баъд дига, бародаро, мезӯя. Боби муло, иҷозат аст ага? Ина, бародаро, пистунша хутон. Чанд та зоидаги ҳай? Дута зоидагия, ин сеюмаш дашкам шай. 30 000 сомониш мега. И бозор чанд шкар, ака? 20 000. Бозорда 20 000 шкан додагиш нест, бародаро. 30 000 сомониш мега, 15 рӯз баъд мезоя. Пистуна бини. Ина, бародаро, гови. И чӣ хели парода, яка? И чӣ хели парода? Гови ҷӯшои карпат, э, гови бағази карпат, бародаро. И бағаз аёли. Ира чанд сум мегӯй, ака? 25. Бозор чанд чика? 25 000 сомониш мега, бародаро. Бозорда 19 20 000 шикаесан, додагиш нест. И чанд моҳа бағаз боша? Чанд қайна? Чанд қайна бағазай? Якм гусала дора, бародаро, дар шикамаш. Ҳамин як ҳафта мондагида мезоя. Гови беҳтарин. Ина, бародаро, беҳтарин гови ҷӯшои калон, 20 000 сомониш мега. И чандум гусалаш боша, ака? Дуюм гусалаш, бародаро. Ҳоли бозорда ҳеч кардӣ нестанд. 20 000 сомониш мега. Шир чанд қай дора, ака? 10 литр шир, бародаро, меҷӯшаш. Гусалаш бо мемака. Гусалаш ғнаҷинакай. Ина, бародаро, 20 000 сомони гови ала. Иша чанд гуфте? Бе гусалаи, бародаро, 10 000 сомон. Шир чанд қай боша? Ишам 10 литр, бародаро, шир дорад. Пистуна бигӣ. Гусала надорад, гусалаша фурӯхтагӣ. Иша 20 000 сомонӣ мега. 10 литр шир дора, беғазай гусалаш бародаро, нархш карги нестам бозорда. Ина бародаро, ё говои бағизан ҳар сеш. Ира чанд гуфти ака? 20 000. 20 000 сомониш мега. И ягон гусала каргия бо? И ба фикрам сеюм гусала шаи, дуюм гусала. Сеюм гусалаше бародаро, иша дуюм гусала. Иш чандай? Ишам 20 000. Ишам 20 000. Бозор ягон нарх шуда? Бозор 14. 14? Бозорда бародаро 14 ҳазори шукан додагӣ шунезози якафорам. Ира акаҷон чанд гуфтӣ? 20 000. Ишам 20 000 сомонӣ мега бародаро. И бозор чанд чика? Бозор 15 000 кардистем. Бозорда 15 000 кардайсан, дақиқа додагӣ шу нест. Бародаро, говои бағази фарбе. И чанд рӯза чанд моҳа бағаз боша? 4 моҳа ка. 4 моҳа бародаро, иш бағазай. Ина и 4 моҳа бағазай. Иш чанд моҳа айка? Беша ака 4 моҳ боло. 4 моҳа боло анҷо бародаро. Ина говои бағази фарбе 20 000 сомона. Ина бародаро, гови ҷушо 15 000 сомониш мега, панҷум гусалаш. Қачая ғунаҷин? Ғунаҷина я? 15 литр шир дора. 15 000 сомониш гуфтия? Бозор ягон нарх шикар? 13 шикар. Бозорда бародаро 13 000 шикан додагиш. Хай бародаро, бахшиши беҳад одам бисёре, ай дур камера карда намешава. 15 000 сомониш мега, панҷум гусалаш, модаая, модаай бародаро. Ина гови ҷушо 15 литр ши гарантиш қатӣ дорад. Гов та баъди як соат биём, гум ака шатам мезанам. Ина бародаро, гови ҷушо 11 500 сомон нав харидаш. 11 500 сомони нав харид. Пистуна бинед, даҳтао мошоло, пистунаш калона шуд. Гусалачаш ғнаҷинакай бародаро, ғнаҷинак. 11,5 харидагишай. Бе ғнаҷина гусалаш. Нав 11,5 харидастш бародаро. Не, не, шир чанд қай дора ака? Даҳта? 10 литр шир бародаро дора. 11,5 нав харидакаш. Я 11,5 харидам. На бародаро, гови ҷушо 15 000 сомониш мега, гусалаш ҳами абити дурӯза мешава. 15 000 сомониш. И бозор чанд чикар ака? Бозор чанд чикар? Бозорда 13 500 шикан додагиш нест. 15 000 сомонӣ. И шир чанд қай дошта боша? Шир чанд қай дора? Ай 12 боло дора ака. Ай 12 литр бародаро боло дорау, кам не. Э тағо ина Гарантиш беру мебурем амира. 12 литр боло. Чандум гусалаш боша? Чорум шай, а? Е, чорум. Чорум гусала шай бародаро, гови ҷушои сафед. Ина бародаро, гови ҷушои гусала шай. Чандум гусала шай ака? Якум гусала шай, а? Якум гусала шай. Нӯҳташ гуфте? 9000 сомони бародаро. Якум гусала шай. И бозор ягон нархш кард? Нав омадаги ҳар. Нав омадаги, ана? Нав омадаги бародаро. 9000 сомони, шираш рехтаис аст. И шир чанд қай дошта боша? Чанд қабати ҳамин қабати. Масалан, ай 5-6 литр боло ай, а? Ай 5-6 литр бародаро боло. Ҳамза Биқачай. Necha litr bo'lar bunda? 5-6 litr. Ишам, ишам гови ҷушо бародаро, ин гусалаша. И чандум гусалаша акаҷон? Иша намедонӣ? Ира 9000 гуфта я? Ира 9500 сомонӣ мега бародаро. Иша беги 24 ним. Бози 9500 сомониш мега. Ам хелера партоира чо мени? Не, арзуни қимат ҳам мега тамошо кунед. Ине 16 000 савда шудаги. Ина бародаро. Агар биём соз 9500 сомониш мега, ирам номаълум чандум гусалашай. Бародарои, гови ҷушо 16 000 сомонӣ савдо шуд. Гусалаш биқачай. Биқачай 16 000 сомонӣ нав савдо шуд. Ина бародаро, гови ҷушои гусалаш биқачай, а? Биқачай бародаро. Қача. 20 000 сомониш мега. Ай 6-7 литр шир боло дора бародаро. И бозор ягон нархш карака? Чандиш ка? 15. Бозор да бародаро 15 ҳазорш кан додагиш нест. И чандум гусалаш боша? И чорум. Чорум гусалаш, э? Бародаро. Конкретно мега и чорум гусалаш. Гусалаш алай базеб. 20 ҳазор сомониш мега, да 15 ҳазор додагиш нест. Ай 6-7 литр боло шир дора бародаро. Ина бародаро гови ҷӯшо. Мебахшида. Гови ҷӯшо. Ира чанд гуфте нархша? 16 ҳазор сомонӣ мега шоха бине бародаро. Ин гусалачаш. Чандум гусалаш боша ака? Ҳафтум. Ҳафтум гусалаш бародаро. Шир чанд литр дора? То чанд литр тақрибан дора? Шикамша сер ку, агар 10 литр надода, 40 та надода. Шикамша сер кни бародаро мега 10 литрам зиёд метияв кам не. Ин одам гусала ҳуе 5 литр 5 та пугой метия. Ҳоз ина гусалаш ҳуе бародаро мехра бо 5 та саҳар 5 та бегаҳ дора. Гови ҷӯшо. Ин бозор чанд чӣ кард? 14 ка 13. Бозор да бародаро 14 13 ҳазор кан додагиш нест. Ба қачара фарбигиша бинед. Я ҳафта ши, я ҳафта. Я ҳафтаина ай? Не гусалаш бародаро я ҳафтаина ай. Нофуш уфтодагӣ нест то ҳатара. Ина бародаро гови буғыз 2 декабр қаш мондагӣ ай. Ира чанд мегӯ нақша? 13 ҳазор сомониш мега бо савдо мешавад. Гови хуб ай. И бозор ягон нархш карака? 10 таш карда надодимаш. Бозор да бародаро 10 ҳазор сомониш кан додагиш нест. 13 ҳазор сомониш. Мегумуш бо савдо мерем. 13 та мегем савдо мерем. 13 таш мега бо савдо карда мешавад бародаро марҳамат. Ина бародаро гови буғыз беҳад гови фарби созай. Ира чанд гуфти нархша? 15 ҳазор сомониш мега. Я моҳ баъд мезоя бародаро. И бозор чанд чӣ кард? Бозор ка 12.5. 12.5 ҳазор бозор нест. Ина гова бинед. Я моҳ баъд мезоя. 12.5 ра додагиш нест. Гови буғыз. Ина бародаро гови буғыз. Не, не, шумо диёр намеяка. Ира чанд сум меге? Ира 12. 12 ҳазор сомонӣ мега. Мош дирмадагӣ? Мош дирмадагӣ бародаро 12 ҳазор сомониш мега. Бозор чанд чӣ кард? 10800 бародаро бозор кагишай додагиш нест. Мош дирмадагӣ. Мош дирмадагӣ. 12 12. Бозор да 10800 шикан додагиш нест 12 ҳазор сомониш мега. Ина гови буғыз бародаро. Ина бародаро гови қисир. Ира чанд сум мегӯя ка? 9000. 9000 сомониш мега. И бозор чанд чика? Бозор да 7.5 ҳазор шикан бародаро додагиш нест. 9000 сомониш мега. Ина бародаро аспи нар олиёша 5.5 ҳазор сомониш мега. Олиёша бародаро 5.5 ҳазор сомониш мега бо савдо мешавад. И бозор ягон нархш карака? Чанд чика? 4300 4400 бародаро бозор кайс асташ додагиш нест. Аспа бинед, аспи нар. Ин номра телефона чандан? Номра телефона чандан? Барои мехарад. Номра телефонаш бародаро 919 чанд? 93 94 99 бародаро занг бизанед бо савдо мешавад. Беҳад аспи ёш аёли. Ина хитон бинед. Ина бародаро аспи фурӯшӣ беҳад калони сода 10 ҳазор сомониш мега. 10 ҳазор сомониш. И бозор чанд чӣ кард? Не, не, бес. Бозор чанд чӣ кард? 7000 8000 бозор кайс астиш бародаро додагиш нест. Аспа бини мастай. И чанд сола ай? 4 сола боло ай бародаро. Ина аспа бине дар бозори Қумсангир. Ин номраи телефоно чандан? Чанда номро телефонот? 93 159 97 86. Ина занг бизане, бо савдо мешава, бародаро. Ин аспа бине, кайф мини. Ин дарахти лимонта 20 сомон 90 ами ниҳол шапол мегӯяд. Боз ёзи ниҳолша 20 сомон. Акам, савдо кунро. 35. Инаи калонош, бародаро, 35 сомона. Дарахти калонтараш 35. Ё қарор доранд дар Қумсангир, бародаро, ина 5 сомон. Дарахт. Номра телефону чанд анака? 938 938 77 77 78 78 47. 47. Ина, бародаро. Мешав.